салом дуруд ба шумо. дирӯз ба мо хабар омад ки болҳои мо аз египт расиданд. алҳамдулиллоҳ. вақте ки аз миср мебиёяд ина ҳамин гуна мебиёяд ва мо мегирем ина феъли упаковкаш мекунем. якум даст сар мекунем аз ана ҳамин мағз. вақте ки худои накарда дар бадани шумо ягон намуд песи биромад, беҳтарини мағз барои песи ва инчунин барои ревматизм, барои асри хандроз ана ин мағза тавсия метиҳум. ва чӣ хеле ки спрея мебинед ин барои димоғдоргӯӣ кардан, зуком, грипп ё яки гаймаридан беҳтарин аст. ва агар дастҳои шумо ягон намуди хӯришак биромад, ана ин мағза тавсия метиҳум. барои рӯйҳое ки кришаи дорад, наррак дорад, ина ин мағз, ина алҳамдулиллоҳ. барои сустав, барои устухондард, ина мағзи шутурмурғ. ва инчунин ина ин мағза доктори мо барои устухондард ва поддард, яъне суставку таъриф кардан беҳтарин аст. инҷа чанд намуд ҳастай, барои геморрой ҳастай, гайморит ҳастай. барои маълумоти бештар ку шумо фақат метавонед дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. иншааллоҳ ки бародарои мо дар хизмати шумо ҳастанд. боқӣ дар амони худо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. боргоҳи мо аз египту ҳар куҷо.